трек бахшида мешава айноми Баёнҷон ва бародароеш ки қатишан даамай пастӣ ва баландӣ. чо бародаре ки ай кӯдакӣ як ҷоя далубои палажени дастгири якдигар ай пешат гап мезанам далубои ҷода ҷон ма дареғ намедонам барои бародар дӯстӣ ҷонира дар ин замон наёфтан мушкилай не ки дӯстии чо бародарай таҳти дилай шумо барои ма танҳо дӯст не бачаи очаин бародарои ма қувваи дили ҷони майн барои дӯстое ки қати ман дарозай дастам брат ай ёдат набаро то дами марга қати дастам мемонам то охира чизе нашавай пеш группаи 05 ҳама вақт ба пеш душманои килан қариб ҳамаш қилан лафзи мардӣ надоранд номи марда ҳайф кардан мебинанд дӯсти чо бародарам мекунам ба хели бари фели кӯдакӣ дӯем то до охирӣ шикасти дӯсти мора наша душмани интизор барои бародар мондан мардӣ дар кор мард чида наметонад ҳар кас нокас дӯстӣ модур намеша то охири нафас шикасти дӯсти мора наша душмани интизор барои бародар мондан мардӣ дар кор мард чида наметонад ҳар кас нокас дӯстӣ модур намеша то охири нафас. Баёнҷон қати тайпасани сета шер бача ҳайдаршо зикрулло шои нактал пача даҳамай пастӣ гирифтем мо дасти якдигара ҳурмат кардем касе ки донист қадри калонтара ягон вақта байни раҳ намондем бародара круги мужик то қати пур кардем иҷодара дилмонда набешем вақте дабаймон дӯстӣ аст барои ай пастӣ хестан ма да як суханет бас алоқа намекана ай шоина ҳайдаршо зикрулло Баёнҷон мо чорта бародаро аҷали туоре арӯс инами чорта дӯст мезананд ҳама каролотона ба чорта тус ягон ҷода нагуфтем о сухани нодуруст барои ҳамеда гӯшет мемонай оvoz шабу рӯз да байни дӯсти чорта бародар назана хор давай талпай 05 хай то дидо байни дӯсти чорта бародар назана хор давай талпай 05 хай то дидо. шикасти дӯсти мора наша душмани интизор барои бародар мондан мардӣ дар кор мард чида наметонад ҳар кас нокас дӯстӣ модур намеша то охири нафас шикасти дӯсти мора наша душмани интизор барои бародар мондан мардӣ дар кор мард чида наметонад ҳар кас нокас дӯстӣ модур намеша то охири нафас.